Салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Иншалло ки хуб ҳастед. Аввали аввал хоҳиш мекунам аз модарои азиз, бародарои азиз, хоҳарои ки тамошо мекунед, хоҳиш мекунам ки видеоро тамошо кунед. Худованд ҳеҷ каса дар ин рӯза ҳам наёра ки ба ягон бародарит, ягон хоҳарит, ягон падари шумо гум нашава. Хоҳиш аз ҳаматонам видеода лайк монед, падилитса кунед, ба дигаро равон кунед. Чӣ фарқ надора имо дори, ватсап дори, ягон группҳо дори. Хоҳиш мекунам ҳам видеоро падилитса кунед, паҳн кунед, лайк монед. Ана чанд қа шумо лайк мечақа комментарий мекунед, ҳамин қа видео паҳн мешава. Шояд мо шумо сабаб мешавем ки ин ҳамин бародармо ки дар ҳаминҷа суратша мебинем. Бародари азиз Мирзоев Хайриддин Тоҷуддинов, соли таваллудш бародари азиз 1999, аз ноҳияи Данғара, деҳаи Кароматулло. Бародари азиз, аз ҳамин ҷаҳай хоҳиш аз шумо бародаро хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро паҳн кунед, то ҳамин бародара мақсад ёфт шава ки ҳамин бародара мақсад мо гум кардагием, бародарош хоҳиш кардагием ки ҳамин биёвед. ин ҳамин номеро ки дар поёни ҳамин ҷамъи ман ном фамилияша ҳамаша менависем дар болои поёни сураташ. хоҳиш мекунам шояд дар ягон аделай, шояд ягон сизоҳай чизе ки набошад бахшиш дар ки ҷое ки бошад мақсад дар хавотир ҳастанд. Худованд ин рӯза дастари ҳеҷ ягон мардуми мусалмон наёра. Ба ҳамин хотир бародари азиз дастгирии шумо чия бародар, фақат ҳамин видеоро паҳн кунед ва тамоми бародаро равон кунед. Бародари азиз як чиз дига мегӯм, паспорт гум шуда, як бародармон ай Тоҷикистон мақсад мебиёяд, ана сахр ба мерава дар ҳамон автобусе ки сахр ба ана тарафи ҳамон сахр рафтия. Бародари азиз ман инҷа суратша мемонам, паспорт мумкин нест монанда ютуб, ман суратша мемонам. Бародари азиз ном фамилияша менависам дар ана автобусе ки ай сахр ба меояд, ай ҳамон автобусда мақсад ғалтондагия паспорташ Махмадиева ана Аслиддин Кувватович, соли таваллудш 25/01/1993. Бародари азиз иҷа дар ноҳияи вилояти Хатлон кардагия. ин ҳамҷа мақсад бародари суратша ҳаста. Бародари азиз суратша мемонам, ном фамилияша, номерои телефонша мемонам. шояд ягон бародаре ки мебинед, хоҳиш мекунам дар номерои ин поён ҳастед занг бизанед. беҳад хуб меша ки бародар патентспорӣ мерава, айуч омадан паспортша гум мекунад дар автобус. баъд бародари аз тамоми мардуми муҳоҷир як хоҳиш дорам ки кадомед бародари азиз ҳамин паспорт доред. бисёрат паспорт медонам ки чӣ мегӯям ин пучоқакӣ дора, чихел телефон пучоқакӣ дора, ҳамхелӣ дора. Бародари азиз хоҳиш мекунам ки ҳамин номеро дар як коғаза гунезед дар ақиби ҳамон партои. мисол ман меёмша вақте ҳуиш мекунам дар ҳамҷа номеро занг мезанам, мегӯям ин паспортро ман ёфтам. хоҳиш мекунам ки ҳаматон ҳам як коғазда бинависед дар ҳам пушти паспорт, дар ягон ҷо паспорт партои ки гум шам кардем, одами паспортам меёбад, мебинад ки номер аст, зангат мезанам. Бародари азиз хоҳиш мекунам ҳама дар ҳамин чизи беҳтарин мешава ки ё дар ҳамон пучоқаки сафед боша, ягон ҷо бинавис номерота ҳамонҷа, мақсад гум шам кардӣ, кадоме ки ёфт зангат мезанам ки ман ёфтамша. хоҳиш аз бародаро ки ҳам видеоро паҳн кунем, падилитса кунем, беҳад хуб мешава. Бародари азиз баъд бо ногуфта намонад. Бародари азиз касоите ки билетҳои самолёт дар кори бародари бо нархҳои дастрас ҳаракат мекунем ки хай медонем ки билетҳо баъди ид арзон шудагӣ нест. Бародари азиз ҳамин авиакассаи хидмонай метавонем ки дастрас кунем, занг бизанем, иншоалло ки дар хизмат ҳастем. баъд ногуфта намонад. Бародари як чиз дига дар охир мегӯям, касе ки граница рафтан мехоҳад, бародари ҳаминҷа номероша болода мемонам. граница касое ки мераванд ай метро Люблино ё мераванд. бародари азиз аз тамоми ҳамин Московский област шуморо гирифта аввалаш худованд, баъдан сох саломат бурдан мебаранд, оварда дар пеши метро мефуранд. иншалло аз номи канали Хайри Моҷид обязательно занг бизанед. бародари азиз мега ҳамин канал тамошо кардем, граница рафтан мехоҳем. шумо худтон дидесен бародари ки охири вақтҳо рӯзҳо кам редҳо рафтаест, ба ҳамон худи бедокумент бошен, равен мақсад документотона биёем бикунем. иншалло корхонаҳои нав ҷо пайдо шудагиай қатимо ҳамсуҳбат шуда реклама мекунем, брен граница биёен, корхонаҳо да документ мекунанд, чӣ мекунанд, иншалло ки ҳаракат мекунем, чанд қайдаст мо як корхонаҳо реклама кунем, то бародаро, модаро, хоҳаро соҳиби ҷои кор шавад. алло аз ҳаматон розӣ бошад. бародари азиз бо мегӯм ками шумо тамошо кардед, айти ягон чиз бародари ҳам лайк буҷа падилисаш ки история имо дори, ватсап дори, однокласс дори, имо чӣ сайти ки дори, просто историаш ки вақт намоди тамошо, просто историаш ки шояд як бародари ти мебинад дар граница дар кораш, як бародари ти мебинад, беҳтарин мешавад. алло аз ҳаматон розӣ бошад. бародари азиз ҳар ки ҷое бошем бо мегӯм худованд нигаҳбонтон бошад. соқ саломат ай ватан ба ғарибӣ омадем. худованд соқ саломат ба дили ба дасти пир, ба дили пир ба назди падару модар зану фарзанд баред. худованд ҳамата барои кор насиб гардона. аз шумо чӣ мемонад? Як та лайк,
و در کامنتری همه کس می‌نویسیم خیلی موجود با پیش و پادپیس را حتما میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.